салом. Як хабар. фарзандони муҳоҷирони тоҷик дар Россия аз забони русӣ имтиҳон месупоранд. вазорати маорифи Россия тасмим дорад дониши фарзандони муҳоҷирони кориро ки дар ин кишвар таҳсил доранд аз забони русӣ бисанҷад. зеро ба қавли як манбаъ аз шӯрои наздии президенти Россия оид ба ҳуқуқи инсон бархе аз кӯдакони муҳоҷирон забони русиро хуб намедонанд. вазири маорифи Россия гуфтааст эҳтимол пас аз санҷишҳо бархе аз кӯдакони муҳоҷирон барои давраи омӯзиши иловагӣ забони русӣ фиристода шаванд. дар ҳамин ҳол Алексей Фирсов мудири марказии лоиҳакашии иҷтимоии платформа аз санҷишҳо интиқод карда гуфтааст маблағи давраи иловагии омӯзиши кӯдаконро кӣ пардохт хоҳад кард? ба ин савол то ҳол касе аз масъулин ҷавоб нагуфтааст. дар иқдоми бурд намо 2023 аз TCL ширкат намуда ҳамагӣ бо сесомони имкони бурди автомобил ва дигар тӯҳфаҳои арзишмандро аз даст надиҳед. барои ин ситорача 707 панҷараро рақамчинӣ кунед. хабару маълумоти бештарро дар телеграм канали мо мутолиа кунед.